шаҳри хуҷанд таи 4 рӯз мизбони мусобиқаи байналмилалӣ оид ба камонварӣ барои дарёфти ҷоми президенти тоҷикистон буд. Дар ин мусобиқа намояндаҳои беш аз 10 мамлакати дунё барои дарёфти унвони чемпионӣ миёни худ мубориза мебаранд ва дар ин нашри барнома аз натиҷаҳои рақобатҳои камонварон дар ин мусобиқа ҳарф мезанем. яке аз бархурдҳои дидании мусобиқаи мазкур ин рақобатҳои инфиродӣ миёни мардон буд ки беш аз 38 нафар камонваронро ба ҳам овард ва аз рӯзи аввал муборизаҳо шурӯъ шуданд. ҳанӯз аз аввали рақобат намояндаҳои мамлакатҳои Гурҷистону Россия ва Казоқистону Қирғизистон бартариятро бар даст гирифтанд. дар ниҳоят кор то ҷое расид ки намояндаи мамлакати Гурҷистон Анри Базиладзе бо нишондодҳои ғайриоддӣ ба марҳилаи финалӣ баромад. Basiladze Anri, Грузия. дар ин баробар намояндаи мамлакати Казоқистон Достон Каримов низ омори хуб дошт ва дар финал бо Анри рӯбарӯ шуд ки дар ҳузури мухлисони бешумор рақобати пурэҳсосеро ба роҳ монданд. дар ниҳоят Анри Базиладзе бо ҳисоби умумии 7-3 бар Достон Каримов пирӯз шуд ва унвони чемпионии мусобиқаро дар рақобатҳои инфиродӣ моли худ кард. медали биринҷии рақобатҳои инфиродиро намояндаи клуби Москва Станислав Череминский соҳиб шуд ки ӯ Эмирбек Машеви қирғизро шикаст дод. Финал прошел хорошо, мой соперник хорош. Ну, по финалу все хорошо. Я выиграл 4 или 5 выиграл. Ну, весь турнир для меня очень хорошо. У нас дома грузинский чемпионат стреляли, международный чемпионат стреляли с Дастан. Я не первый раз с ним стреляю. Очень достойный соперник. از گروزی که بود از شهر باتومی و سال گذشته هم اومده بودن اونها غالب مسابقه شدن در دستوی. البته من همچون چیگم مخلص با او نظر کردگی بودم بسیار مخلصی کردم لیکن قزاقستان هم ورزشکارای خوب هست ممکن که خودش رو کمتر گم کرد لیکن اونها بسیار برابر بودن. дар рақобатҳои инфиродии миёни занон чигунае ки гуфтем 24 намоянда аз кишварҳои гуногун бо ҳам мубориза бурданд. аз намояндаҳои тоҷикистон фақат ба Фирӯза Зубайдова ва Фотима Зулфиқорбекова муяссар шуд ки ба даври якҳаштниҳоӣ бароянд, аммо онҳо низ ба даври якчорниҳоӣ роҳ наёфтанд. билохира дар даври ниманиҳоӣ намояндаи мунтахаби Эрон Мубино Фалаҳ намояндаи клуби варзишии Москва Нуринисо Маҳмудовро шикаст дод ва ду намояндаи дигари клубҳои Россия Мария Гилманова ва Екатерина Бурикова миёни худ рақобат карданд ки дар ниҳоят Мария Гилманова ғалаба намуд. дар рақобати финалии Мубино ва Мария Гилманова пешгӯиву андешаҳо гуногун буд. Мы с ней на одном щите стартовый круг стреляли. Вот, девушка очень хорошо стреляет. تمام تلاشم میکنم که پیروز بشم توی این مسابقه. рақобати финалӣ миёни Мария Гилманова ва Мубино Фалаҳ аз пурэҳсостарин рақобатҳои рӯзи охир буд. тамоми мухлисон ва раҳбарияти Федератсияи камонвариву намояндаҳои баландпояи Федератсияи ҷаҳонии камонварӣ бо диққат ҳунарнамоии ин ду нафарро тамошо мекарданд.
билохира мубино фалаҳ марияро бо ҳисоби калони 6-2 мағлуб кард ва имтиёзҳои беҳтаринро ба даст овард ки воқеан боиси таҳсину офаринҳо шуд. хулас мубино фалаҳ аз эрон медали тилло, мария гилманова аз клуби москва медали нуқра ва нуринисо маҳмудова аз клуби москва ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфтанд. توی مسابقات اخیر من با تیم روسیه اصلا بازی نداشتم و اولین مسابقه ای بود که داشتم با تیم روسیه بازی میکردم. کمانداران تیم روسیه هم کمانداران خیلی خوبی بودن و امتیازهای خیلی خوبی رو برای خودشون ثبت کردن. فینال هم با جو خوب تماشاچی‌ها برگزار شد. با هر تیر تماشاچی‌ها خیلی واکنش نشان میدادن و همه اینها یک استرسی رو به دنبال داشت و جو مسابقات رو بالاتر می‌برد و به مسابقات جهانی و حتی میدان المپیک هم نزدیک‌تر می‌کرد. این حضور تماشاچی‌ها باعث بود که هیجان مسابقه از قبل خیلی بیشتر بشه. این ورزش هست. چونکه ببینید بعضی وقتا تیر میپروندن و حتی 3 یا 4 میپروندن، چونکه همون حسیات درونی ورزشگر، احساساتی که در اونجا دارد، همون ممکن که چی بگیم ترس، همون رو هر کس برداشت کردن نمیتواند. لیکن مبینه مثلا نشان داد که وای زیر است، میدونید، و با خود وای کرده میتوانست، با بدن خود میتوانست کار کند. дар рақобатҳои даставӣ миёни мардон намояндаҳои 6 мамлакати дунё миёни худ мубориза бурданд. дар ниҳоят барои ба даст овардани медали тиллои мусобиқа боз ҳам камонбарони мамлакати гурҷистон фаворити асосӣ буданд ва онҳо билохира ба финали мусобиқа баромаданд. анри базиладзе, саба гатинадзе, ҷаба мошашвили аз мунтахаби гурҷистон бо камонбарони кишвари ӯзбекистон шоҳиҷаҳон абдуҳамидов, бекзод бобураҷабов дар финали мусобиқа мубориза бурданд ки бо нишон додани имтиёзҳои баланд дар ниҳоят камонбарони гурҷистон ғалаба ба даст оварданд ва соҳиби медали тилло гардиданд. медалҳои биринҷиро бошад намояндаҳои мамлакати қазоқистон ба даст оварданд ки онҳо дар ин марҳила камонбарони мунтахаби тоҷикистонро шикаст доданд. Командный очень хороший борьба был, очень. Пацаны, что есть со мной, стреляли очень хорошо. В финале, хороший финал был у нас. Я хочу сказать спасибо за гостеприимство, очень красиво здесь, очень хорошо там. Спасибо. Сложностей никаких не было, на что были готовы спортсмены, то и показали. Можно было лучше, но все должны показать себя. Мы в прошлом году тоже участвовали здесь, у нас было меньше тогда. Сейчас привез мужскую команду и одну девушку. Ну, 5 спортсменов привез, в следующем году уже больше будет. Взяли первое место, парень взял среди мужчин, и мужская команда наша была первым. Так что мы довольны своими результатами и продолжаем дальше работать. дар рақобатҳои даставӣ миёни занон воқеан камонбарони клубҳои россия ҳамто надоштанд. онҳо ҳатто ба осонӣ тавонистанд бо ба даст овардани имтиёзҳои олӣ ба финали мусобиқа роҳ ёбанд. аз миёни 5 мамлакати иштирокчӣ сегонаи клубҳои россия екатерина бурикова, мария гилманова ва нуринисо маҳмудова ба финали мусобиқа баромаданд ва дар ин марҳила онҳо камонбарони кишвари ӯзбекистон малика анварҷонова, нилуфар ҳамроева ва бибиҳоҷар юлдошеваро шикаст доданд. ва ҳамин минвол медали тиллои мусобиқа моли бонувони клубҳои россия шуд ва ӯзбекистон соҳиби медалҳои нуқрагӣ гардид. Мы стреляли в командном зачете сначала с киргизами, 6-0 выиграли, потом стреляли с россиянами, перестрелки проиграли.
Было счет 4-4, потом 30-26 проиграли. Второе место. Соревнования проходят хорошо. Сейчас будем стрелять миксы. Надеемся, что выйдем до расстановки и выиграем медали. Соревнования в целом проходят очень хорошо. Мы второй раз приехали в гости в Таджикистан. Нас пригласили. Вывезли команду женскую. Мужскую, к сожалению, не привезли. Будем выступать в женской команде и в миксе команде. Женская команда только что закончила стрелять за золотые медали. Выиграла в перестрелке. В перестрелку хорошо постреляли. 3 десятки попали. Достойно. Девочки умницы. Девушки из Узбекистана показали очень хороший результат. Они боролись до самого последнего выстрела. То есть счет был 4-4. После этого мы стреляли перестрелку по 3 стрелы. Наши девочки были чуть-чуть точнее. Да, сильные соперницы. Командам 1-2 достаточно мы как-то легко прошли. Боролись с женщинами из Таджикистана. Но они навязывали борьбу, взяли бронзу. За золото стреляли с женщинами из Узбекистана. Тоже серьезные соперницы. Дошло до перестрелки. Но мы оказались немножечко сильнее. Спасибо тренеру, команде, мужчинам, которые нас поддерживали, наши сокомандники. Вообще за возможность, то, что есть такой старт у вас в Таджикистане. дар рақобатҳои мазкур бонувони мунтахаби тоҷикистон низ нишондодҳои назаррас доштанд. робия низомова, фирӯза зубайдова ва фотима зулфикорбекова дар финал бонувони мунтахаби қирғизистонро шикаст доданд ва медалҳои биринҷии рақобатҳои dastavîро миёни занон соҳиб шуданд. дар аввал мо бо Озарбайҷан рақобат кардем, хеле натиҷаи нақшон додем ва дар 3-1 финал баромадем. ва дуюм бор клуби Россия парондем, рақобат кардем, онҳо моро мағлуб карданд. баъд мо барои сеюм чорум ҷо бояд мепарондем. баъд мо бо мунтахаби Қирғизистон рақобат кардем ва мо камтар тарсидем, неки боз худамонро ба даст оварда ва рақобат кардем, буридем. ҳозир мо ҷои сеюмро ишғол кардем. дар рақобатҳои омехта ки намояндаҳои 9 мамлакати ҷаҳонро ба ҳам оварда буд, ҳеҷ дастае дар сатҳи Эрон баромад накард. мубино фалаҳ ва ризо шабонӣ аз зуртарин камонвароне буданд ки дар ин рақобатҳо касе ба онҳо баробар шуда натавонист. онҳо дар финал муқобили дастаи клуби Москваи Россия бозӣ карданд. дар ин бархурд камонварони Эрон тавонистанд ки бо ҳисоби 5-1 ғалаба ба даст биёранд. ба ҳамин минвол мунтахаби Эрон чемпиони рақобатҳои омехта ва медалҳои нуқрагии ин рақобатро бошад. намояндаҳои клуби Москва Нуринисо Маҳмудова ва Станислав Черемискин соҳиб шуданд ва мунтахаби Озарбойҷон бошад ба ҳунарнамоии Фотима Ҳусейнлӣ ва Муҳаммадалӣ Алиев мавқеи сеюмро ишғол карданд ва медалҳои биринҷии мусобиқаро моли худ намуданд. سطح مسابقات بالا بود. خیلی حریفای قدر و قدرتمندی داشتیم. بازی‌های خیلی نزدیکی رو بردیم. بعد از برد گورجیا به حریف قرقیز خوردیم که با تیر طلایی تونید موفق شدیم رقیب قرقیزمون رو ببریم و در فینال هم با روسیه که با اختلاف خیلی کمی موفق شدیم مدال طلا رو کسب کنیم.
дар рақобатҳои миёни то 18-солаҳо дар масофаи 60 метр 5 нафар камонбарони тоҷикистонро муаррифӣ мекарданд. дар ин миён аз ҳайати камонбарони ӯзбекистон Рустам Юлдошбоев низ иштирок дошт ки мавсуф дар 14-солагӣ рекорди имтиёзҳои камонбарони ӯзбекистонро дар ин мусобиқа нав кард. камонбари мо Ансор Сафаров низ яке аз кашфиётҳои навин дар арсаи камонбарии тоҷик буд ки дар ниҳоят бо имтиёзҳои хуб ба финали мусобиқа роҳ ёфт ва бо Рустам Юлдошеви ӯзбек як рақобати хеле пурэҳсосеро ба роҳ монд. дар ин финал андаке камонбари мо ба саросемагӣ роҳ дод ва рақобати мазкурро бо мағлубият паси сар кард. дар ниҳоят Рустам Юлдошев унвони чемпионии мусобиқаро ба даст овард ва Ансор соҳиби медали нуқра гардид. бояд ёдовар шавем ки Салимҷон Салимов низ аз зумраи фаъолтарин камонбарони ин бархурд буд ва бо ба даст овардани имтиёзҳои хуб ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфт. дар ин мусобиқа хеле одамҳо иштирокчиён мухлисон бисёри бад буданд. ман иштиҷоҳи худамро ба онҳо дода ман камтар саросима паронда аз ҷиҳати равонӣ омода набудам. дар оянда мехоҳам ки ҷои аввалро насиб гардонам ва хатогиҳои худамро чизе ки ман хатоӣ кардам дар инҷо ислоҳ карда омада насиб ҷои аввалро ишғол мекунам. вақте ки ин бача ба финал баромад Ансор, медонед вақте ки ман дидам вай бояд ки бо нишони худ кор мекард. масалан ҳама тирош дар тарафи чап буд ва поён вай ҳамун нишон кади кор карда натавонист дуруст ва ҳамаи ҳамун тирошро агар бинед тарафи чап поён буданд. барои ҳамин мураббие ки буд мумкин паси вай ҳамонро вай гуфта натавонист ё вай натавонист онро дуруст кунад. набошад агар ҳамту бинед агар тирои вай бисёр сарҷам буда беҳтар буда. лекин бо нишон кор нишон агар нишон кади кор мумкин ки ғолиби мусобиқа ҳам мегашт. ин охири кор набуд. аз ҷониби Федератсияи камонбарии кишвар дар ҳамкорӣ бо Федератсияи камонбарии Қирғизистон дар ҳузури меҳмонон навъи камонбарии анъанавӣ ба намоиш гузошта шуд ки ин варзиш бо хусусиятҳои хоси худ ба рафти мусобиқа шаҳомати хоса зав намуд. Я лучница, 2 вида есть, стрельба из лука, классический и традиционный. Я лучница традиционного вида. Пришли на мастер-класс, показали древний вид спорта. ба ҳамин тартиб қуввоозмоиҳои ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хотима ёфт ва ба ғолибон аз ҷониби раиси Федератсияи камонбарии Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода медалу ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои пулӣ ҳадия карда шуд. агар натиҷаҳои мунтахаби кишварро дар ин мусобиқа натиҷагирӣ намоем, пас гуфта метавонем ки қонеъкунанда нест. фақат дастаи бонувон ба гирифтани ҷои сеюм даст ёфтанд ва Ансор Сафаров мавқеи дуюмро дар рақобатҳои 60 метра миёни 18-солаҳо соҳиб шуд ва Салимҷон Салимов дар ҳамин навъ мавқеи сеюмро ихтиёр кард. ҳарчанд натиҷаи қонеъкунанда нест, аммо аз дастовардҳои солҳои пеш 10 сару гардан боло аст. қонеъ шуда наметавонам, чунки ин чиқигӯм дар даставӣ масалан ин қадар даставои зӯр набуданд ва барои ман ҳам ин қонеъ не, чунки бояд ки мо дигар натиҷаҳое ки холҳое ки доранд ин холҳои ҷаҳонӣ нестанд, ҳатто холҳои рейтингӣ ҳам нестанд. барои ҳамин
хурсанд шудан ҳоло барвақт барои мо чунки мо бояд ки рейтинги ҷаҳонӣ имрӯз агар ҳозир бинед агар натиҷаҳои абсолютӣ карда истоданд ман ҳамон бачае ки аз ӯзбекистон буд 14-сола рекорди ва ӯзбекистон кард ҳамин ба мегӯем ки бинед ки чӣ хел натиҷаҳо баланд шудааст агар имрӯз дастаи моро бинед натиҷаҳо шуд мумкин 200-300 хол камтар барои ҳамин бо ин қонеъманд шудан дар кор не мо бояд ки машқу тамрин кунем зиёд кунем машқи тамрин то ин ки натиҷаҳои рейтингӣ ва ҷаҳонӣ нишон диҳем 2 соли охир ягон нафар устоди варзиш иҷро накардааст меъёри устоди варзишро 2 соли охир бовар мекунед соли 21 соли 22 соли нимаи соли 23 ва танҳо дар соли 23 як нафар устоди варзиши байнахалқӣ шуд як нафар устоди варзиш шуд 9 нафар устоди номзад ба устоди варзиш шуданд мана ин сол аллакай қариб ки боз як нафар устоди варзиш шуд ин бори аввал иҷро карданашона намегӯям ки такрор кардана ҳамин меъёра иҷро кардан на ва номзад ба устоди варзишам зиёд шуда истодааст ва ин албатта намегӯям ки моро хурсанд мекунад хеле хурсанд мекунад не лекин хурсанд мекунад чунки ҳамин дастовардҳо ҳастанд бинобар ин ман мехоҳам ба он мураббиёне ки ҳамин варзишгаронро тарбият мекунанд ва кӯшиш мекунанд ки аз даст надиҳанд чунки аксарияти варзишгарон бо душвор будани шароити иқтисодии оилавӣ мебиёянд мехоҳанд машқ кунанд лекин шароит надоранд имконият надоранд ва баромада мераванд ин мураббиҳо тавонистанд ки онҳоро нигоҳ доранд тавонистанд ки ба мусобиқаҳо пешниҳод кунанд якчанд маротиба ва онҳо устувор ин меъёрҳоро иҷро карда истоданд бинобар ин ба ин мураббиҳо ҳам миннатдории худа баён карданӣ ҳастам агар яке аз ҳадафҳои баргузории ҷоми президент оид ба камонбарӣ ин рушди варзиши мазкур дар тоҷикистон бошад мақсади дигар ин ба ҳамин васила ба тақвим бозиҳои расмии федератсияи ҷаҳонии камонбарӣ ворид намудани мусобиқаҳои дохилӣ буд ки омадани том дилен қадами устуворе ба ин мақсад гузошт вақте ки фаҳмид ки дар мусобиқаи байналмилалии 11 давлат ҳаст аллакай дар ҳамон ҷо гуфт ки ва шумо метавонед аллакай ба расмият мо шуморо дарорем чунки аз 10 давлат зиёд бошад мо метавонем шуморо ба расмият дарорем ва албатта ин мумкин чӣ хел гӯем соли оянда боз кӯшиш кардан дар кор ки беҳтар шавад ва стадиони 20-солагии варзишгоҳи моро дид гуфт ки дар ин ҷо мешавад даври олимпиро гузарондан дар ин ҷо мешавад даври финалиашро гузарондан барои ҳамин хуб ки мо дорем ҳар душ як ҷо ҳаст ва кӯшиш мекунем албатта ки ин орзуи ҳар як федератсия гумон мекунам ҳаст ки ба арсаи байналмилалӣ барояд то ин ки мусобиқаҳои масалан ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба расмият ба федератсия дохил шавад варзиши камонбарӣ дар замони истиқлолият тоза рушд мекунад ва мусобиқаи ҷоми президент дар як соли оянда охирин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ нахоҳад буд ҳадафҳои дуру наздик муқаррар карда шуданд дар дурнамои бозиҳои олимпии лос анҷелес дар соли 2028 дар солҳои наздик ин бозиҳои осиё байни ҷавонону наврасон ки дар тошканд баргузор мегардад чемпионати ҷаҳон ки дар сеул баргузор мегардад ин ҳамаш дар соли 2025 ва соли 2026 бозиҳои олимпӣ байни ҷавонону наврасон муайян карда шудааст дар қатар бинобар ин мақсади асосӣ ва амалҳое ки ҳозир федератсия мекунанд ва бояд ки мураббиёну варзишгарон низ кӯшиш ба харҷ оранд ин ҳаст ки машқ кунанд машқҳои дастаҷавона гузаронем мусобиқаҳо дар мусобиқаҳо хуб иштирок кунанд меъёрҳои баланда дастовар шаванд то ин ки дар ин мусобиқаҳое ки мо муайян кардем ҳадафи онҳо боз ба даҳ афтад хулас бо заҳмати хеле калон ва машаққати бепоён намояндаҳои федератсияи камонбарии тоҷикистон дуюмин мусобиқаи ҷоми президентро баргузор карданд ки дар умум сатҳи баландтарини баргузории онро ба роҳ монданд аз ин рӯ ноил шудан ба чунин дастоварди нодире дар варзиши камонбарӣ орзуи ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ аст